бовар дорам ки таҷлили бошукӯҳи рӯзи ҷаҳони футбол боиси боз ҳам афзудани нуфузу обрӯи кишвари мо дар арсаи байналмилалӣ гардида ба рушду инкишофи футбол дар саросари дунё, хосатан дар тоҷикистони азизи мо, инчунин робитаҳои дӯстонаву ҳамдигарфаҳмӣ миёни сокинони сайёра такону вусъати тоза мебахшад. рӯзи ҷаҳонии футбол ки бо пешниҳоди президенти федератсияи футболи тоҷикистон, президенти ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ, раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ дар чаҳорчӯби дастгирии ассамблеяи генералии созмони милали муттаҳид эълон гардид, дар кишвар бо шаҳомати хос истиқбол карда шуд. дар тамоми шаҳру навоҳӣ фестивалҳои футболӣ бо ширкати ҳазорон нафар шаҳрвандони кишвар баргузор шуд. чунин як фестивал бо ибтикори лигаи футзали тоҷикистон дар ноҳияи Данғара низ баргузор шуд ки даҳҳо нафар кӯдакону наврасон бо ширкати худ онро ба иди ҳақиқии футбол табдил доданд. хеле ки медонед, бо ташаббуси президенти ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ, президенти федератсияи футболи тоҷикистон муҳтарам рустами эмомалӣ, рӯзи 25 май рӯзи умуми ҷаҳонии футбол аз тарафи созмони милали муттаҳид қабул карда шуд ва мо низ тасмим гирифтем ки дар ҳамон рӯз дар футзал як ид гузаронем ва як фестивал гузаронем байни 1000 нафар наврасону варзишгарон. фикр мекунам ки фестивал дар сатҳи зарурӣ гузашт. хеле ки шумо шоҳиди ин чорабинӣ ҳастед. бо ташаббуси федератсияи футболи тоҷикистон ва мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияи Данғара, ман имрӯз бо тамоми сокинони ноҳия, бо ҷалби тамоми сокинони ноҳия роҳпаймоӣ доир гардид. мана дар ин толори пурбоду ҳаво фестивал озмуни футбол ба назди шумо меояд бо иштироки 2000 ҷавонони ноҳия, мухлисону ҳаводорон ва як шукӯҳу шаҳомати хоса дар ин ҷо чорабинии мазкур ҷашн гирифта шуд. ҷавононе ки дар ҳамин намуди варзиш бисёр як завқ рағбат доранд, бо тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрмендӣ карда шуданд. албатта дар тоҷикистон ба рушди футбол ҳамчун бозии рақами як аҳамияти хоса дода шуда, инфраструктураи замонавӣ барои инкишофи ҳама намуди ин бозии зебо бунёд мешавад. ин толори зебову замонавӣ ҳам дар чаҳорчӯби сиёсатҳои варзишпарваронаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёд ёфта, он бо тамоми шароит барои баргузории футболи толорӣ мувофиқ мебошад. хеле ки дида истодед, толори бо шукӯҳ ҳаст дар ин ноҳия ва мо низ тасмим гирифтем дар ҳамин ноҳия гузаронем. варзишгарон дар инҷа зиёд ҳастанд ва ин ба рушди футзал, ба рушди футбол як такмили тоза мебахшад ва ҳар сол ҳамин рӯз гӯем ки як иди футбол, футзал мегардад ва ин бисёр иқдоми хуб мешавад. имрӯз тамоми ҷавонони тоҷикистон дар як тантанаҳои бузурги чорабинӣ ин ҷашнро баргузор карда истоданд. аввали баргузории чорабинӣ бо як шукӯҳу шаҳомати хоса аз майдони марказии ноҳияи Данғара то даромадгоҳи варзишгоҳи ноҳияи Данғара роҳпаймоӣ баргузор гардид ва мо имрӯз дар дохили маҷмӯаи варзишии ноҳияи Данғара ин ҷашни бузурги байналмилалиро таҷлил карда истодаем.
дар чорабинӣ имрӯза на танҳо футболбозони навраси мактабҳои варзишӣ, балки хоҳишмандони зиёде низ ширкат карданд, ки албатта хурсандии онҳоро ҳадду канор набуд. جامعه سالم را جوانانی سالم با وجود می‌آورند و من همچون ورزشکار بانو ورزشکار که امروز شاد از آن است که در این روز چنین روز تجلیل کرده بود و من در اینجا اشتراک کردم و همه سال ما روز 25 می را همچون روز فوتبال جهانی بین‌المللی جهانی قید می‌نماییم. روز بین‌المللی فوتبال تجلیل گردید و ما از آن خیلی هم شادیم و باز شاد از آن که در چنین وطن بیشتاسای خود اون بسر می‌بریم. امروز مردمی ما با یک شکوه شهامتی خاصه این روز رو تجلیل میگیرند و امروز شکر از آن میکنم که ما ملت تاجیک تنج هستیم، آرام هستیم و در چنین فضای صلح و ثبات امور به سر میبریم و از محترم رستم امالی بسیار هم مینه‌دار هستیم که چنین تشبوس رو اقدام گرفتند و گفتنی هستم که روز جهانی فوتبال به همه مردم تاجیک مبارک و مبارک باشد. бояд гуфт ин мавсим дастаи сомони данғара ба лигаи якуми мамлакат роҳ ёфта варзишгоҳи ноҳия аз нав таъмиру тармим шуд. яъне ин гувоҳи он аст ки футбол дар ноҳия дар ҳоли рушд аст ва баргузории ин фестивал шаҳодати он аст ки футболи данғара дар симои ин наврасони пурҳавас ояндаи нек дорад. чуне ки шумо дидед дастаи сомони данғара имсол дар лигаи якум бозӣ мекунад ва мо низ баробарияти даста ва баробарияти ноҳияи данғара тасмим гирифтем ки имсол бошад ё соли дигар бошад ҳатман як дастаи футзали сомони данғара гӯям хато намекунем ташкил карда дар ин толори бошукӯ мусобиқа гузаронем ва фикр мекунам на танҳо футзал ин толор имконият медиҳад ки ҳама намуд варзишро дар ин ҷо такмил диҳем ва ин аз он шаҳодат медиҳад ки футзал дар ноҳияи данғара дар ҳоли рушд аст ва умед дорем ки дар солҳои меомада бозингарони хуб аз ин ҷо мебароянд ва гӯем парчамбардори футболи мо мешаванд. дастандаркорони фестивал кӯшиданд то нишон бидиҳанд ки дар қатори тамоми мардуми тоҷикистон ин ибтикорро самимона ҷонибдорӣ мекунанд, зеро дар ҳама давру замон футбол болотар аз якбозӣ аст. албатта дар пасманзари ин пешниҳод мардуми сарбаланду ватандӯсти вилояти хатлон бахусус ҷавонону варзишгарони қавииродаи калонтарини вилояти тоҷикистон ин пешниҳодро хуш пазируфтанд ва барои дар минбаъда рушду тақвият бахшидани футболи ватанӣ
тамоми тадбирҳои заруриро рӯи даст мегирад. бо эътимоди комил иброз медорам ки варзишгарони тоҷикистон аз ҷумла футболбозони тоҷик дар оянда ба дастовардҳои боз ҳам бузургтар ноил гардида шарафи варзиши тоҷикро боз ҳам баландтар мебардоранд.